Ассалом дӯстони азиз, созаи хубен, фарзандотон хубан, ҳама каса хуш омадед ба канали ма. Раҳмат ки тамошо мекунед, мепурсен. Ин қадар вақте ки ман набудам дар WhatsApp комментария мара мепурсен. Ай ҳама ҳаққит миннатдорам, ҳаматона дӯст медорам. духтарои хубу хушрӯи ма, чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, духтаро тӯли чанд вақт шудагӣ баъди ҳамин оператсия карданам оқа саломатим хуб нест. духтаро часто маза мегреза, сарам дард мекунад. духтаро ай ҳама дами сарам ғам додестай. баъди ҳамон оператсия ки ма дар Москва шидам, намедонам чӣ байхали мешам. видео кардан натонистам. духтаро ҳаматона дӯст медорам. бахшиши зиёд ки мунтазиртон кардам, зиқтон кардам, бисёр хавотир шидем. менависен ки зиндагиёт хубай, ҳама хубай, ҳама оилатон созанд. алҳамдулилло зиндагимам хубай, оиламам ҳамаш созанд. духтаро ягон мушкили оилавии хеле нестай. духтаро фақат ки камтарак саломатим хуб нест. духтарои хушрӯи ма, барои ҳамин сабаб ман натонистам ки видео кунам. ина имрӯз ки худоро шукр камтар созтар беҳтар шидам, хостам ки камтарак навор кунам. тамошо кунед, ҳолу аҳволи ман бохабар шавед. ту кор гуфта истодаӣ, ман ба ту ҷои кори хуб пайдо кардам. кор дар ширкати машҳури туркии Эрсак ки ҳамаи занону бонувони хонашинро ба кор даъват мекунад. ман ба шумо ду варианти кориро пешниҳод мекунам. хоҳед дар ширкат кор мекунед, хоҳед аз хона кор мекунед. ман фикр мекунам ки шумо чунин кори беҳтарин ва сабукро дар ҳеҷ куҷо пайдо намекунед, чунки маоши беҳтарин дорад, тӯҳфаҳои арзишманд дорад ва саёҳат кардан ба дигар кишварҳо аз ҷониби ширкат аст. ва муҳимтар аз ҳама он аст ки ҳамаи маҳсулоташ ҳалол аст. ширкати Эрсак ҳамагӣ як каталог дошта, дар як сол як маротиба иваз мешавад. пас мунтазири чӣ ҳастед? барои гирифтани маълумоти бештар ба рақамҳои дар зери навор буда муроҷиат кунед ва бо мо ҳамроҳ шавед. духтарои хушрӯи ма, ин наҷада ман балнисада будам, қариби 11 рӯз дар балниса будам. инам хали палатаҳакаш мода навор кардам. торик буд, саҳар барвақт мехестам, ҷога пукарарӯж мекардам ки чӣ қадар духтуро миянд, то соати 10-11 намешава ки ховрай. инам хали бо торик ки рӯз маш мода навор кардам. азизони дилам, шумо чӣ ҳол дорен, дар чӣ кор бор машғулен? ҳама созу хубен? мо хай инам хали кору бор нем, балниса, хона, инам хали коро. ёсаминакам худоро шукр созай. барои пурсидантон бозам раҳмати калон ки ҳастенум суроғ мекунен. иҷа ёсамина қадрадаш хабаргирӣ омада буданд. инам хали видео кардам шумода. видеоро тамошо кунен. камтаракам боша, фикр мекунам ки шумода маъқул мешава ву хурсанд мешавед. духтарои хушрӯи ма, дар иҷа боша. аммо балниса да мисол рӯзум чӣ хел мегузашт, чӣ мехӯрдам, ҳамаи ҳамуро ҳамаш бо дар видео кардагиам. рӯзум хай чӣ хел мегузаштам, хел мехестам, мехӯрдем кол нам хали ки хай берим ман ҳеҷ ҷо намебиромадам. хай будан одамое ки мисол мебиромадан мегаштан, ман хел мештам дар онҷа. как чӣ хел ки дар хонаем, ам хали ранги хона. ина мехай духтаракои хушрӯи ма, кадоме ки дар каналам нав подписатсия кардаем, ҳамаак хуш омаден. азо раҳмат ки канали мара интихоб карден, дуромаден, тамошо мекунен. умед дорам ки то охира ранги нами подписчикои доимии ма қатъи ма мемонен. духтаро ки ранги манам хали далда мегӯянд, рангичара нағз мебинад. балнисада оварда будам, чанд сол нахӯрда будам, хӯрдам. ина духтаро вақте ки дар балнисаи баъд авқоти таваққит мефорад, бояд бихарида ягон чи ягон хелкара тоҷик далувоҷу раҳша меовайнамо одаш ҷоето авқотак бихарем бо салом намонем. ҳар вақтое ки ман навор мемонам, духтарои хушрӯи ма, агар ай Москва навор монам, шумо савол метен ки бо Москва рафтен,
ма айму вақте ки кӯчидем омадем як бор Москва рафтагим, духтаро дига нарафтам. Фақат як бор рафтагим. Агар ягон навори чӣ боша, ма очаҷонро мегӯм, барои мара навор мекунад, рӯй мекунам. Ҷа духтаро телефони нав гирифтум, шумо камтарак наворш кардам. Дар ҷа боша, ма больница омадам, баъд ош накардаму, ош заказ кардам. Инам хали ҳамсоякода тақсим кардем. Инам хеле дӯстони азиз, дар душанбе оши бинавшаята беҳад хушрӯй ба маззаи дар ҳамин қурғанам нав як таъмхали ҷо ҳуишидай бениҳоят ошош ба маззаи амхали ай гуфтум аю ки ош мекунем ада бё заказ кунем тақсим кунем заказ кардем тақсим кардем. Ана дар ҷа боша булочкаак пухтам барои хӯрдан. Ҳамин духобка очам чӣ хеле ҳаст ки болоша сирх мекунам, ҳеҷ намефаҳмамаш. ҳам қатуғриш мекунам, ранги духобкаи худам нестайда маҷоша як сирх кунад. Дар ҷа боша очам ай Москва ба кӯдакора инам хали ширинияко кард бо шумо да навор кардам. Хай ҳамин як моҳи ки набудам чӣ коре кардам шумо да навор кардагиям навора бинен ва лайк модана фуромӯш накунед духтарои хушрӯи ма. Чӣ видеое мепартовам ҳамаш барои шумоай. Ман медонам ки подписчикои ма ҳамаш одамои хубанд, мара дар ҳама ҳолат мефаҳманд. Чанд қайд ки видео накунам, бовар кунен шумо чӣ намекунен, мисол отписатся намекунен, подписчики ҳаққӣ ҳам хел истодагия наоборот зиёд шидагия ё кам шидагӣ нестай подписчиком. Ҳазор раҳмати Аллоҳ ҳаматонда. мебурам баротон дӯстон медорам духтаро. Ина дар ҷа боша хонаи хуштоманам рафта будем дина. Ифтор доштак самбуса пухтам, хеле камтарак шумода навор кардам. Дар ҷа боша дугонам ба мара инам хеле корзинка пухта рӯй кард. Ирам навортон кардам духтарои хушрӯ. Ҷа дар кисос шида будам хела. Баъд гирдачаак пухтем. Ирам шумода навор кардам азизони дилам. Анам хеле гапо. Хай видеода музика мемонам бинен. қадар видеода ма чӣ гап мезанам 12 минута чанд қай духтаро. Ягон савол дошта бошед дар комментария бинависонен, ҳатман навори дигари ма саволҳои ҳамаи шумода ҷавоб метам. кадоми комментария дар ки ҷавоб додагӣ нестам ҷавоб метам. Ягон тат хафа нашавед духтаро. Ина ман ситуатсияма шумода гуфтам ки чӣ хел касал шидам, чӣ хел мазам нестай охири вақто духтаро. шумо дастгирӣ кунен. Ман кӯшиш мекунам ки ами аввал таном сиҳат боша, шумода наворои хуб мекунам. ина дар ҷа боша дераждени хоҳарам буд. инем хеле чизакора очаҷонам сос кардай, салатако тайёр кардай барои хоҳарма видео кардай ҳамаша. Дусархона накриват накардам, хеб мондаишон барои мара видео кардай ки ма дар каналам монам. видеои очама бисёр хушрӯ тамошо мекунен. Вақте дар каналам мемонам бисёр дастгирӣ мекунен. Мегӯен оча қа чизои хушрӯ мепаза каналашуи ки мақсад блогер шава. очама ки ами блогер накунам наши духтаро. беҳад чизакои хушрӯ тайёр мекуна. бовар кунед чизое мекуна ки ман наметонам хеле чизоро тайёр карда. дӯстони азизи ма чанд боре ки навораи гул пул ҳарчи мондум савол додем ки и гуло ай киян. 1001 гул монда будам видеои шорс. у гуло ай ман нестанд духтаро, ай хоҳарак ман. хоҳар ма бигем шавҳаршавандаш инеми чизои неми вкусняш киёраву намо гулои калонаву гулои бисёра ҳаму мақсад роӣ мекуна. ака бигем чи айда дӯстдошташай бигем да ҳаму роӣ мекуна. ба ман мегӯм ки ма да навор кунем, ма да каналам бимонам, бо нависагим да тагиш ки гуло барои хоҳарам, 1001 гул барои хоҳарам. чизе ки вақти ай ма нестай, мисол шавҳари ма овардагӣ нестай, ма у чиза ҳеҷ вақт намегӯм ки чизи май. чизои хоҳар май навор мекуна, хай дар сайтам мемонам духтаро. духтарои хушрӯи ма, фуромӯш накунам моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак шава. аллои меҳрубон рӯзаву намозҳои ҳар яки мо шуморо қабул бигардона, ба сари баланд рӯзара бигирем. баъд мо апау хоҳарое менависанд ки чи мешава вақте ки ту ҳами канал та партой дига тамоман видео накунӣ. духтарои хушрӯи ма, намешава вақте ки ман каналма просто партому шумо да видео накунам. агар хай касал шам, агар мисол ягон чишам, шояд як муддати видео намекунам.
не ки хеле канал ма чӣ бо партом духтаро, ма шуморо дӯст медорам, канал ма дӯст медорам, омӯхта шудагим уже видео партанда. Будан ҳолатое ки чанд касо сарзаниш мекарданд, мегуфтанд ки ҳамин кор туда чӣ дар кора, не ки ма мисол аҳамият надодам да ягон каса. Каси чизе мега гуфтам бигира, ами чиз мада маъқулай мекунам, не ки ай ҳамада одами мисол ҳами чизи ма дар ҳаёти ма одами важни ами шавҳар май ки гапаш да ман мегзара, шавҳарам розӣ буданд. Ба розигии шавҳарам ма канала ҳуй кардам, канала пеш бурдам, не қадар подписчик дорам, ҳамаи ҳамин ба розигию ба дастгирии шавҳарам. Ана мехе духтаро, шавҳарам ки розӣ буданд, ма гапи ҳеҷ кара аҳамият намедодам, мегуфтам хай каси чиз мега гуфтам бигирам. Иқа гуфтанд, монда шиданд, дига баъд ҳечи нагуфтанд ами одамо. ҳозир боша ҳеҷ ка парво надора ки ман мисол видео мепартом, чӣ мепартом. Ака одамои наздик да, одамои наздик мегуфтанд ки мумкин нест, хеле барои занак ам хеле гапо мегуфтанд. ҳозир боша омӯхта шуданд, диданд ки ман аҳамият наметавам. як рӯз як кас нависта буд ки ҳамин шавҳартон дар як видео гуфтагие ки агар ҳозир ман ира намонам ба дигарах мерава. мақсад шавҳари ман ҳамин гапа ба дигар маъно гуфтагие. як хел одам ҳамин одаме ки дилаш бада чӣ хеле духтаро гапа ба ҳар чӣ мефаҳма, ба ҳар маъне мефаҳма. Шавҳари ман розие, ба розигиш канала кушодагиам, ба дастгириш истифода бурдам, пеш бурдам. мақсад инами қадар подписчик ҷамъ кардам. ба худ ман нишон надодам, ами қадар подписчик ҷамъ кардам. шояд ки худ ман нишон будам, чим чанд қа подписчик ҷамъ кардам. бароям қа одаме мегуфтагиш ака хута букуши мега. одамое ки мара дидагӣ нестанд, намешиносанд, пеш чун чӣ гап мезананд, хай гуфтестам ки ҳамин одами гандара хута букуши ки мега. ай қафои ҳама гап мезананд, аҳамият додан дар кор нест духтаро. ин охири видеода видео сурати Ёсаминака мондум ки бинен ки чӣ хел калон шуда Ёсамин. ҷанаҳоро ба охир мерасонам. аллои меҳрубон ҳама ҳақта нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен, хушбахт бошен, соҳиби фарзандои бисёр шавен, ҳеҷ вақт касал нашен, ғаму дарда набинен, ҳама вақт хушбахт бошен. хайр то наворҳои оянда. худо нигаҳбон.